нафароне ки мехоҳанд сарҳади русияро гузашта ва картаи мигратсионӣ ба даст оваранд то ба шумо ёрӣ медиҳад компанияи Акай Баҳодур. тӯли чанд сол шуд кор мекунанд ва агар документҳои шумо тахт набошад ёрӣ медиҳанд ё ин ки вақташ гузашта бошад худошон рафта шуморо аз ҷои зист мегиранд ва агар шумо дар шаҳри Москов набошед шумо метавонед дар роҳ якҷо шавед. мошинҳои замонавӣ ва кафолати 100%. ва фаромӯш намекунед бачаҳо, спонсори дуюми видео ширкати букмекери 1xbet. ҳама ссилкаҳои даркорӣ дар поёни видео. این خالی کنار کی تماشا میکنه؟ تلفنی مرا ندیدی؟ کار کرد. آخر کار را اومد. چی در کار همیده من نمیفهمم شم. آجی مشمودا نشان میدم. رنگی بوزیچوی خوارچای تنست؟ باور کنید تریش دگنست شما. نگاه کنه. یوری دیوانی مرا کجا گم کردی؟ هیچ جا گم نشدی. نگاه. نفهمیدی این دیوانی مای؟ این بوزیچه خطرناک بوده. براتن یکون چیز دیگر را باروندی به غرض دیوان. نه. در پریج افلی وی باشنی گم شده است. هیچ کس جوابش رو نمیدوند. یعنی چیان کن؟ بو میبرونیم. البته. چیوانه؟ شید همه تیارین؟ یکم شده بانانچای مرا میپرونیم. چی را؟ بانانچای مرا. ها. شید تیارین؟ قفجی؟ اول кнопкаи сирха биҷиқ. ана ки дубор дига кабута. итари бананча қати ман сер намешам. духтарам сер намешам. мерем тиршапак бачо. тайёрин. ҷиқиди. бачо сагат десен қати мошинаш. гирехтем. бачо мара интизор шавен. ира миллион фухта мешавад. братан $1 миллион мефурӯшем ша. 100%. 200%. братан де тасаввур кун фақат. аввал ном монда дар кор. фикр кан накун. ҷурай маки боши гӯш кӣ. ягон чизи зур фикр мекунем. майлиш. бачаҳо бас кунед. ман барои чиз набировардам ира. ба барои чӣ бировардӣ? ман мақсади хидмат дорам. ақафои мо рафтем. чия инҷода? ҳей! дар хотир дорӣ мара? о чӣ мехоҳӣ? қасди ман гирифтанӣ омадам. реванш. ман барои ту вақт надорам братан. имрӯз вақти май. эй ту мадан наздик шуда наметавонӣ бира хона братан. майли не ки шави гузашта очад розӣ шуд наздик шавида. чӣ гуфтӣ очаи мара? бас ки братан. очаи мада ту кӯдакӣ хубуш гапа кам ки братан. ништияки бад буд. агар ту фаҳмидӣ ман чира гуфтистам. ман туро огоҳ кардам. илтимос бас кӣ братан, илтимос бас кӣ. вай худои ман. эй братан чо кардӣ ту? ман нафаҳмидам. чо мекунӣ акӣ? рӯи мардакӣ намешава. анвар братан ин кори ту мекунӣ номардия хеле намекунам. бас ки не бача мекишиша. бесто братан бесто. ягон коро ба ки мекишаша? салом братишкача. майдак бидан маъқул шид. бестан ба ки мекиша? бесто. бахшиши зиёд мепурсӣ. май бахшиш. мана те ман кунам мана теза. ваҳ бля. чӣ хел будай нигоҳ кардан ай боло? ман шӯхӣ кардам. ман рафтам хай хона. бачаҳо бачаҳо калон кунед мара калон кунед. мерем. ҳа рафтем. раҳмат ки бачаҳо то охириш тамошо кардем. видео маъқул шуда боша лайк подпискаро фаромӯш намекунем ва интизори видеои нав мешавем. бошин саломат мардуми тоҷик. Steady tryna maintain, same things that'll blow a bitch my frame. My brain can't fathom what the hate say. He say, she say, how about me say? Get a V say, headed to the islands ASAP. What's it on my shorty wrist? That's an AP. On the top to save a bitch CAPE. Feeling like ET, flying out of the